одами мағрур мисли касест ки аз болои кӯҳ истода ҳамаро кӯчак мебинад, вале ғофил аз он аст ки мардум аз поён аз ӯ низ дида ӯро кӯчактар мебинанд. шумо дар ибрози ҳама гуна назару андеша озод ҳастед. бахши мулоҳиза пахш мегардад. фаромӯш насозед ки назару андешаи хешро дуир ба мавзӯи имрӯзаи саҳифа ба унвони почта электронӣ ва саҳифаҳои иҷтимоӣ вайбери мои барнома ба мо ирсол намоед. чандин сол пеш абруро бидуни розигии ӯ ба шавҳар доданд. бо вуҷуди аз уҳдаи ҳамаи корҳо баромадан дар хона, хушдоману падарарӯсаш бо ҳар баҳона дар корҳои ӯ айб меҷустанд. абру итоаткорона ба ҳама тағйирҳо сабр мекард, чунки ӯ модар шуда буд. зан умед дошт ки бо таваллуди кӯдак ҳама чиз тағйир меёбад. лекин хушдоману хусур ба хурдагириашон идома дода писарашонро муқобили ӯ бармеангихтанд. шавҳар ба лату кӯби ҳамсар оғоз кард, вале абру итоаткорона ба ҳамаи тағйирҳо сабр мекард, чунки фарзанди дуюмашро ба дунё оварда буд ва умед дошт ки бо таваллуди кӯдак ҳама чиз тағйир меёбад. лекин бори шавҳар ва хусураш чунон ӯро латукӯб карданд ки аз ҷояш хестан натавонист. баъд шавҳараш гуфт ки дигар бо ӯ зиндагонӣ кардан намехоҳад ва ӯро аз хона пеш кард. кӯдаконро ҳам аз ӯ гирифт. хешовандон чизеро намефаҳмиданд, ҳамсояҳо низ. абру ҳеҷ гоҳ дугонаи наздик надошт. абру назди ҳуқуқшиноси хизматрасонияш бепул рафт. ин ҷо ҳамдиҳагонаш барои кӯмак муроҷиат мекунанд. бо вуҷуди истифодаи зӯроварӣ нисбати абру аз ҷониби шавҳараш, ӯ намехост ки вай дар ба ҷои рафтану омаданаш маҳдудият дошта бошад. зан оромона бо фарзандонаш зиндагӣ кардан мехост. зан тасмим гирифт ки аз шавҳараш ҷудо шавад. дар суд розӣ шуданд. абру ба зиндагӣ бо фарзандонаш ва гирифтани алимент аз шавҳараш ҳуқуқ дорад. фарзандонашро ба зан баргардониданд. абру пул надошт ки хизмати ҳуқуқшиносро пардохт намояд, вале кӯмаки ҳуқуқӣ ба ӯ комилан бепул дастрас шуд. ҳоҷиева Лола Абдулмуминовна, ман ҳуқуқшинос дар маркази ҷумҳуриёи муассисаи таҳсилоти иловагӣ кор мекунам ва бисёр нисбати саволи шумо вайроншавӣ байни оила, байни ҷавонон бисёр дида мешавад. дар таҷрибаи зиндагӣ бисёр мебинед. як хелошон маҷбурӣ ба духтароро ба шавҳар метиҳанд, як хелоро писароро маҷбур мекунанд ки дар он мавриде ки ба писар дигар нафар маъқул аст ё ба духтар дигар як дигар нофаҳмӣ мешавад дар давоми зиндагӣ. бо сабабҳои дигар ки хуштоманҳо. хай хуштомани ман бисёр одами хуб аст, барояш ки дар ҳамин зиндагии ман уже 15 сол аст. ягон нофаҳмоӣ шудагӣ нест, барояш ки мешавад аз тарафи келинҳоям ҳурмату иззат намекунанд. хай ҳамин писардорҳоям ба нияти келин мекунанд ки якдигар фаҳмӣ шаванд, хизмати хусуру хуштоман накунанд. ин ҷиҳатам мешавад нофаҳмоиҳо мешаванд. баъд ҳамин хуштоманҳое мешаванд ки агар писарҳо гапи модарашонро гӯш накарда дӯстдоштаи худашонро гирифтагиям. чашми ту гапи мана вақташ ба нагирифтӣ, инро келин кадем, ана хушкадагият хел гуфта бисёр норозигӣ баён карда, бисёр келин дағал муносибат мекунанд, якдигар фаҳмӣ дар ин мобайн мебиёяд. баъд писар ҳам баъд пушти модарашро мегирад, баъд ҳамхали баъд оилаҳо вайрон мешаванд. зиндагӣ пастӣ баландӣ дорад, бояд якдигар фаҳмӣ кунанд, ҳурмати хусуру хуштоман кунанд, шавҳарро ҳурмату иззат кунанд. ба хуштоманҳоям ки бисёр зиндагӣ дида ҳастанд, таҷрибадор ҳастанд, бояд сабукӣ накунанд, оилаҳои ҷавона дастгирӣ кунанд ки ҳамин бисёр вайроншавиҳои оилавӣ дида нашавад. барояш ки ҳар як кас фарзандро осон нест тарбия кардан ва ба камол расонидан. вақте ки ба камол мерасонӣ, ба вай мекунӣ бо падару модарам орзуҳое доранд ки онро дар оянда хушбахт бинанд. ва ҳамин хел ки ҳаст, келинҳо бояд хуштоманҳои худшона ҳамчун модари худ ҳурмат кунанд ва хуштоманҳоям бояд духтари мардумро ки ба хона келин карда мебиёранд
онҳоро ҳамчун духтари худ бинанд, якдигар фаҳмию ҳурмату иззат кунанд. агар ай ду тараф ки ҳурмату иззат шавад, мумкин ки оилавайронӣ ба пеш набиёяд. абдувосит фазлиддинзода, сокини шаҳри Душанбе. воқеан вайрон шудани оилаҳо имрӯз яке аз мушкилиҳои асосии ҷомеаи мо ба ҳисоб меравад ва гуфтан мумкин аст яке аз бадбахтиҳо шуморида мешавад ва ин омилҳо сарчашмаҳои зиёдеро дорад. омили аввалини он ба андешаи ман ба оиладорӣ омода нашуда, тайёр нашуда, саросима шуда роҳ гирифтан ба сӯи зиндагии мустақилона аст. духтар ё писар таҷрибаи кофӣ надорад ё сину солаш ба он дараҷае ки бояд шавад нарасидааст, ӯ ё ихтиёран ё бо салоҳияти падару модар оиладор мешавад. духтар шавҳар мекунад ва писар зан мегирад. ва вақте ки ба оилаи дигар, ба зиндагии дигар, ба муҳити дигар ворид мешавад, якбора худро ба он мувофиқ карда наметавонад, мутобиқ шуда наметавонад ба он. ҳамдигарфаҳмӣ дар байни зану шавҳар ба вуҷуд омада наметавонад, чун онҳо пеш аз ин худро ба муддати муайян нашинохтанд, аз кӣ будани ҳамдигар огоҳ нашуданд. пас ин натиҷааш мешавад хонавайронӣ. дар ҳамин шабу рӯз дар ҷомеаи мо оилавайроншавӣ зиёд шуда истодааст. бахусус аксарияти онҳо ҷавонҳо мебошанд. шумо чӣ назар андеша доред? бачаҳо ҳастанд хеле ёш дара оиладор мешаванд, баъд як сол ё як сол пас уже маҳкум намешавад духтара гайба. мо ба ҳастам хеле духтар ҳамсоямо шавҳар ба дар омад, очаш ва яке кардагӣ бача ба маҳкум не духтарча дор кард, аз рӯдон ва гуфт ки ин духтар кард, ман ба худаш маҳкум немам. яъне алка аз неъмати худо ва уже дасташ ҳастанд хе оилавоман ҷияни худам оиладор шуд, оилашон ба якташ духтарча кард, дуюмашам духтарча кард, сеюмашам духтарча кард, шавҳараш рӯдон ба ҷавоб мешад омадарад ки ман ба духтар кард, ман ба писар дар кор буд. ҳастанд оилае ки модарашон дахолат мекунад, зани ту кор карда наметавонад, зани ту бояд ихе кунад, ман ба кораш маъқул нест, ту вая зан, ту вая ҷавобашате. ҳастанд духтарое ҳастанд худашон ганда, яхе духтарчао эрка таваллуд шудагӣ, эрка калон шудагӣ, хонаи хуштуман ба як сали хуштуман як габи баландтар гӯяд ё ки як кори зиндагия фармунад, уже вай аллакай қар карда мерад ки ман катии наместам, ино мана бисёр кор фармудам, ман барои кор инҷа ба омадагӣ не. ҳамхес ҳодисаи ман дидагӣ. ман сокини шаҳри Душанбе Абдуллозода Ҳикматулло. дар бораи шумо савол доред дар бораи оила, ман гуфтани ҳастам ки пеш аз ҳама ин оила худаш як якчаи ҷамъиятӣ буда, асосан дар худи як сохти давлатдорӣ бигем аз ҳаминҷа сар мешавад. яъне оила ин бақои зиндагӣ, давоми умр, давоми насл аст. бинобар сабабин ҳамаи чиз аз оила вобаста аст. чаро имрӯз масалан оилаҳо бисёр вайрон шуда истоданд нисбат ба солҳое ки масалан мо зиндагӣ мекардем? сабаби асосии он аст ки шароити иҷтимоии зиндагӣ, яъне пеш аз ҳама ба оила таъсираш зиёд аст. яъне омилҳои ташаккули ёфтани оила инҳо ҳастанд. аввало пеш аз ҳама яъне ирсият, дар ҳамун ирси авлод ба авлод дар бораи яъне оила, тарбия, гузаштагонаш ҳамин чиз ба одам ниҳоят таъсир мекунад. дуюм ин ки ҳамаи анъанаҳои миллие ки дар бораи покдоманӣ, дар бораи ҳурмату якдигар дар оила, ҳурмати калонсолон, ин дошти оиларо нигоҳ медорад. вале мутаассифона дар солҳои охир вайроншавии оиласт зиёд шуда истодааст. яъне бояд мо пеши роҳи инро гирем. яъне фарзандҳои худро пеш аз ҳама дар рӯҳияи баланд бардоштани ҳисси миллӣ, покдоманӣ, нигоҳ додани оила
مقصد و مرام اویله یعنی مسئولیت پدر مادر در تربیت فرزند همین چیز باید باشد. انا در آن صورت یعنی اویله درست برپا میگردد. مثلا میگه که از نقطه نظر اسلام من میگه که وقتی که فرزند کلان شد پدر مادر چی جوابگر است؟ یعنی پدر مادر یک برای فرزند برای دختر نه برای پسر هم چه خیلی که دختر است همین خیلی باید پاکدامن باشد. پسر یعنی بچه تا اویله دوریش بچه باشد دختر هم دختر باشد. این عنعنه ملی ما است که اوریان نژاد باید در اینجا از همه پاکدانی در ما بود. تا ما وقتی اویله دار میشیم اویله را با عشق محبت گرفتند. اگر در شرایط حاضره گرچه فهمیده گرفتند که برای آن که فرزند رو مثلا درست اویله داریش برکنه اول شرایط رو معین کردن در کار است. یعنی شرایط خانه داشته باشند. پیش از اونی که مثلا 5-6 فرزند دارد در خود شهر دوشنبه مثلا 2 خانه یا 3 خانه دارد 2-3 کلین دارد چه زندگی میکنه؟ بنابراین اول یعنی زمینه یعنی شرایط اویله رو برپا کنه بعد خانه دار کردن کنه. در بسیار مملکت ها همین خیلی است. مثلا بچه تا اگر از 25 بالا شد دخترم از 25 توصیه شد بعد شوهر با میبرن یا که اویله دار میشن. بغیر از این دختر باید خواندگی باشد اساسا ناخوانده هم تربیتش درست ولی از صبح میانه اگر گیریم دختر خواندگی مثلا معلومات اویله دار و باز با زندگی دیگه خیلی رو میآورد. ساکن شهر دوشنبه هستم. مهینه نیازوه. درباره ویرانشوی اویله ها فکر شخصی من همین است که ما خیلی بر وقت اویله دار میکنیم. بگذار جوانان اول تحصیل کنند چه دختر است چه پسر است جوانان اول تحصیل کنند علم آموزند جهانبینی وسیع داشته باشند نسبت به زندگی مخصوصا جوان ها پسران باید صاحب اول علم شوند صاحب کار شوند بعد اویله دار شوند. وقتی که جوان از حال تحصیل کردن نیست هیچ کار نمیکنه فعالیت نمیکنه اویله دار میشود مشکلات زندگی سر میشود فرزند میشود مشکلات زیاد هستند مشکلات مخصوصا اقتصادی که زیاد پیش که میآید یک دیگر فهمی نمیشود در همین وقتی که اگر آنها صاحب کسب باشند و از یک جا کمی هم باشد درآمد زندگی داشته باشند من فکر میکنم که وقتی که اویله مشکل اقتصادی کمتر هست جنگ و جنجال هم کمتر میشه یک دیگر فهمی زیادتر میشود. البته مشکلی ها در همه اویله ها هست یعنی اویله به مشکلی نمیشه بله اکو این هست ولی کدام عامل ها بیشتر همین رو است که مثلا اویله دار میشود سیم اویله داری جدا شدن میشه. یکی از پدیده‌هاش همین تلفن های موبایلی هم هست که جوانان تاجیک طبق این منتالیته تاجیکانه ما وقتی اویله دار میشن نمیخوان که زنهاشون تلفن داشته باشن یا که با تلفن صحبت کنن. یکی از عامل‌هاش تلفن‌های موبایلی هم هست. من استقامت کننده نوحه اسماعیل سامانی نعمت گل محمد. من این مسئله اویله ویران شدن اویله رو در آن میبینم که امروز مردم حرکت میکنه که دخترای خود را بر وقت شوتن و از کله خودشون ساقی کنن و به همین میخوان که ممکن که آنها زندگی نقص میبینن لیکن در اصل این خیلی نیست. باید که انسان هر یک فرزند خودش باید جوابگر باشد خون جگر شود باید تربیت کند وقتی که باید صاحب معرفت میشه به قدر زندگی میرسد به قدر اویله میرسد به قدر فرزند میرسد به قدر آب و خاک وطن میرسد در اون وقت به زندگی شیرین میشه.